салом алейкум ба ҳама падарон, модарон, хоҳарон ва бародарон. Хуш омадед бародаи ба канали ман. Бародарони имрӯз мо дар маркази Ҷозгон қарор доштем ки занг задан гуфтам бародаро тез бия ки бародарам аз дунё гузаштааст. Шумо албатта медонед ки ман доктор Беҳруз Маҳмадҷонем. То ҳол омадем ки бародар аз дунё гузаштааст. Ин бародаро бинед. Бародармон аз дунё гузаштааст. Ин бародарам аз дунё гузаштааст. Худо раҳматш кунад. ҳама каса дуо мекард ҳамин бародармон ки худованд ҷӯша ҷаннат кунад. ҳамқадр хостем ки як хизмати худа биросонем ки афсӯс бародар аз кӯмаки дастгирӣ кунем бародарон азиз то ҷасад мондариҷа хору зариф. салом алайкум бародарон ҳамватанони азиз, ман ҳастам ҳасану филбек, намоянда аз маркази Телефон. айни ҳол мо қарор дорем дар назди як ҷасади ҳамватани худ ки аз ноҳияи рӯдакӣ аз соли 1971 мо бо ҳамроҳии доктор Беҳруз дар марказ менишастем ва ба мо занг зиди телефонӣ шуд, гуфт ки мо як бародарро аз квартира ба беморхона то мебурдем ки бародарамон ҷон аз даст дод. Мо хостем ки успед мекунем бо ҳамроҳии доктор Беҳруз, аммо то омадем ки бародари мо ҷон аз даст додааст. айни ҳол мунтазири скори ва мошини морг ҳастем то ки бародарро ба морг бурда ва пасон фарду пасфарду равонаш кунем ба Тоҷикистон. аз нафароне ки дар канали Беҳрузон обуна ҳастед дастгирӣ кунед то ки бародари мо дар ҳамин лаҳзаҳо як маркази духтурӣ дошта бошем то ки дар чунин ҳолат дар чунин ҷо манзил раи калон магазин ва ҷасади бародар дар даруни мошин аст. ине бародаро ҷасада бародаро барон қара кӯшиш кардан дар кори маркази духтурӣ дошта бошем дар як марказе кушем ки ҳамватанони мо бародарони мо дар нимира дар даруни мошин ва дар дигар ҷоҳо ҷон аз даст надиҳанд то кӯмак дастгирии худро бирасонем. худо нигаҳбони шумо бошад бародарон. ина бародаро ҳисоби як маркази барои хизматрасонии тиббӣ ки надорем, ин бародар дар даруни мошин аз дунё гузашта. дастгирӣ кунем иншоалло кӯшиш мекунем ҳама як марказ мекушем иншоалло. дуогӯ боше бародар дар ҳаққи ин бародар.